Миллати сарбаланд ва кӯҳанбунёди тоҷик беш аз 4 сол қабл соҳиби парчам буд ва онро ҳамчун рамзи садоқату рафоқат, шаъну шараф ва таҷассумгари ифтихору номус эҳтиром менамуд. Ва дар тӯли таърих зери ливои хеш саф кашида тамомияти арзӣ, ҳуввияти миллӣ, ваҳдату ягонагӣ, нангу номус ва забону фарҳанги худро ҳимоят кардааст ва хоҳад кард. Таҷлили Рӯзи парчами давлатӣ, ки бо ибтикори бевоситаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола 24 ноябр сурат мегирад, барои мардуми кишвар беназир ва арзишманд дониста мешавад. Ҳамасола сокинони кишвар ин рӯзи босаодатро бо дастовардҳои тозаву муваффақиятҳои пайдарпай истиқбол мегиранд. Бояд ёдовар шуд, ки мо дар арафаи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии кишвар ба ин ҷашни таърихӣ ҳамаҷониба омодагӣ мебинанд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10-и ҷамоати деҳоти Фароб низ яке аз ин муассисаҳост. Муассисаи мазкур дорои 1461 нафар хонанда мебошад, ки онҳо дар басти якум 706 нафар ва дар басти дуюм 735 нафар мебошанд. Ба ин омӯзгорон 77 нафар муаллимон дарс мегӯянд, ки аз онҳо 10 нафарашон зан мебошанд. Чорабинии омоданамудаи бошукӯҳи фарҳангӣ, ки ба ифтихори ин санаи таърихӣ баҳри болидахотирии иштирокчиён, омӯзгорон ва хонандагон буд, тараннумгари меҳан, истиқлолият, сулҳ ва ваҳдат буд. Рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамасола ҷашн мегирем. Албатта, хизматҳои шоистаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки мову шумо ба чунин ватани биҳиштосо соҳиб гардидем ва баъд аз ҷанги шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар ободу зебо гардид. Ҳамааш бо азму талошҳои ҳамин марди сарсупурдаи миллат. Сухани навбатӣ ба ҷонишини директор оиди таълим Табибов Тоирқул дода мешавад. Имрӯз дар тамоми дунё ҳар як давлат рамзи худро дорад. Рамзи худ яъне ҳамин парчам аст. Парчам чист? Чаро онро муқаддасоти миллат мегӯянд? Моҳияти он аз чӣ иборат аст? Парчам аз шумораҳои муқаддасоти ватан, ҳастии кишвари соҳибистиқлолро инъикос мекунад. Парчами Тоҷикистон низ мавҷудияти халқи соҳибфарҳангу соҳибтамаддун дарак медиҳад. Парчами Тоҷикистон аз се ранг иборат аст, ки ранги сурх, сафид ва сабз аст. Имрӯз мо гуфта метавонем, ки Тоҷикистон парчами сулҳат чу хуршиди ту бод, баъд аз он ҳар рӯзи умрат рӯзи умеди ту бод. Имрӯз парчами Тоҷикистон болои биноҳои муҳташам, муҳташами давлатӣ, қисмҳои ҳарбӣ, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне мактабҳо, нигоҳ кунед, агар дар болоҳои мактабҳо парчамҳои давлатӣ овезон шудагӣ аст. Вақт аз оне ки парчамро мо мебинем, ҳавас мекунем, дило мо кушода мешуд. Ҷавоно ояндасози Тоҷикистон ҳастанд. Синфхонаҳое ки мана ману шумо ҳамин соли 2025 ба наздик ба кушоидан дидед, барои кӣ буд? Барои мову шумо, барои ҳамин ҷавоно, ки хонанд. Имрӯз талабагон ва толибони мо, яъне ҳастии худро ба дониш диҳанд, ба илму маърифат диҳанд, доимо бошанд, ба таври ҳасад нигоҳ накунанд, ба таври ҳавас ба мактаб омада, ҳавас кати мактаб хонанд. Хонандагони азиз, чӣ гуне ки муаллим дар суханрониашон қайд намуданд, ки мову шумо баъд аз соли 1992 то ин ҷониб чӣ қадар ба пешравиҳо ноил гардидем, ки ҳозир дар рӯи дунё баландтарин парчам ин парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Сухани навбатӣ ба хонандаи синфи ҳаштуми Б. Парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон 24 ноябри соли 1992 пазируфта шудааст. Ҳар як ранги парчами мо ба худ маънои хосро дорад. Масалан, ранги сабз рамзи шукуфоӣ, сарбаландӣ ва абадият. Ранги сафед рамзи бахту саодат, орзую умед. Ранги сурх бошад рамзи мубориза, фидокорӣ, фидокории халқ барои озодӣ ва истиқлолият мебошад. Дирафши коваи оҳангарӣ, эй парчами миллӣ, намоди эътиқоду боварӣ, эй парчами миллӣ, тамошои туро танҳо сари боло тавонад кард. Фидоят ман, фидоят ман, шуҷоат офарӣ, эй парчами миллӣ. Хонандагони азиз, қироати шеър дар васфи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хонандагони синфи шашуми А дода мешавад. Сурху сафеду сабз аст байрақи Тоҷикистон, ситора досту болға дар рӯи ӯ фурӯзон. Сурхаш хуни шаҳидон, сафедаш субҳи равшан, сабзаш замин ҳамеша бошад ба чашми ҳар кас. Хонандагони азиз, бори дигар шумоёнро бахшида ба фарорасии рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон шахсан аз номи худам ва аз номи маъмурияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 табрику муборакбод намуда, барои шумо хушиҳои зиндагӣ, умри бардавом, рӯзгори босаодат, инчунин барои ватани азизамон бозам гулгулшукуфоӣ, ҳамдилию ҳамдигарфаҳмӣ ва аз даргоҳи Худованди Мутаол талаби онро дорам, ки мову шумо низ тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайравӣ намуда, барои баланд бардоштани ливои муқаддаси Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин обод намудани ин марзу бум саъю кӯшиши худро дареғ надониста, саҳми арзандаи хешро мегузорем ва умед аз он дорам, ки ҷавонони мо низ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда, барои халқу ватани худ содиқонаю софдилона адои хизмат менамоянд ва ин марзу буми биҳиштосоямон, ки Тоҷикистон ном гирифтааст, муҳофизат менамоянд. Тоҷикистон, сари ҳар санги ту бар ман ватан аст, бари ҳар буттаи хори ту бароям чаман аст. Зарраи хубам агар дарси ту аз бар кардам, зарраи некам агар ҳусни ту мероси ман аст. Дар охири барнома сухани навбатиро ба хонандагони синфи шашум медиҳем. Насли истиқлоли сулҳу ваҳдате, пайравони пешвои миллате.